салом дӯстони азиз, хушомадед ба канали мо. Рӯзи ҳаматон бахайр бошад дӯстон. имрӯз манбаъи хатнои хонанда берин ҳаво дам офтоб буромадааст, дам ҳаво гирифтааст, ҳамин хел дам некин ҳаво. имрӯз хестам камтар хонаҳоя уборка кардам. имрӯз Абдураҳмон мактаб рафт. ини Абубакрно аз синфошон обнаруживает кардаги коронавирус. Якта одноклассникаш классашон ба карантин додаги. имсол мактаба класси моя то 28 мая мехонанд, уфта продлит кардаги. ини баъзи ҷоҳо то 25 мая. имсол ини моя то 28 мая давом додаги. ҳозир имрӯз Абдураҳмон худаш бурафт, Абубакр классаш карантинанда, дистансиони урок буд. Хай имрӯз иштирок карагиш не, уже то соати 9 хоб рафтим. имрӯз ин гулома бо ин пеши подоконник боовардам. духтаро куҷо ҷо ёфтам ба ҷо намеёвам. эхе чӣ гӯям, комнатава гирон рафтам, унҷо вабше офтоб нарасид. боз агар инҷо овардам, инҷо баъзе рӯзҳо мешад ки намехе аз саҳар то бегоҳия офтоб. намедонам, хай имрӯз боз 1-2 рӯз монда, ҳар шаб якбор оптиам чи хел мешанд. намедонам, ҷо намеёвам ки инҳо якҷои вайбасоз бомонам ки хе безид нашаванд. имрӯз макарон ҷӯшондам. боз котлети ки тайёр карда будем дар влоги гузашта ҳамроҳи шумоён. ана ина тайёр кардам. бинед чӣ хе расо бомазза омадаги. вақте ки чеснок агар ҳамроҳ мекунӣ, котлет расо бомазза мешад. ана ин буд духтаро мотиватсия ки ҳамроҳи шумоён ҳам тайёр карда синимат караги будам. тамошобинони азиз, ман ҳозир дар инҷо хӯроки шом тайёр каросиям. имрӯз тифтел мекунам хӯроки шомба. хеле ки дидосед соус тайёр каросиям. дар ин соус томат паста истифода мебарам. намак, ҳар дафъа ҳар намуд соус тайёр мекунам. баъзи вақтҳо мешад ки дар ҳамин паста орд ҳамроҳ мекунам, баъзи вақт мешад ки бо сметана тайёр мекунам. имрӯз бе орд тайёр мекунам. муч истифода мебарам, боз переправа паприка истифода мебарам. бисёри вақтҳо ҳамин чорни муч, паприка ва чеснока бисёр ман дар хӯрокҳо истифода мебарам, чунки манбаъ бисёртар ҳамин переправаҳо хеле маъқул аст. ҳозир дар инҷо запечёнии формава мехе тифтело мо мечинем. тифтели ман замороженный. фаромӯш кардам ки бояд барвақттар аз морозилка бироварда монам буд. фаромӯш кардам. ҳозир ин ҳеҷ гап не, ягон хе таъмаша гум намекунад. соусам хея болош мерехтам. духобкава 180 градус ба 35-40 минут мемонам. хушро мепазад. усмон чӯ ту гули мана кандоси наку мешкана. ну Абубакр Абдураҳмон ин ҷанда нестиям ваё. не плачь. нарас гулба нарас. йогуртта хӯр як бор. ябо йогуртта хӯра кун. анамехе дӯстони азиз, Абубакру Абдураҳмон берин барафтан. усмон худаш зиқ шудост. зиқти ваҳо ҳама мо расо бозӣ карем. имрӯз ваҳо гуфтанд ки ягбо берим ба чағ зада бимуфтем. берим ба фисондам. картошка пюра каросиям. картошка ини мо ҳама намехӯрад, барои ҳамин фақат бачаҳо картошка ҷӯшон досиям. худам ба гречка меҷӯшонам. боз дар инҷо камтар гӯшти мурғ ҷӯшон досиям ки як намуди салати бо мазза тайёр кунам. духтаро ҳатман салати гӯштатон пухтагӣ бошад. агар салат дар 5 минут ба тайёр мешад, дар ҳақиқатам бо мазза лёгки. что накун гула мешкани. где Абдураҳмон? ани на ҳозир агар гӯям ки на улица. Абубакр Абдураҳмон ин ҷанда нестиям ваё. ани не здесь. то гули ман ба нарас ки мешкани. я не знаю. Абу Ямона я не знаю. Ты скажи сначала брат. Брат, угу.
Они сейчас придет. Вот, посмотри, они там нету. نکن زمو گلامش کنی یک شاخ شخم کری اکاهاش بریم به بازی و برف این کم ترزیخ شد آسمان тебе скучно? Она тебе скучно? Да. Да? به وها ایستاده نمیتوندیم